Салом дӯстон, ман Кавсар. ҳодисае ки дар навор мебинед соли 1980 дар 44 километр дур аз Душанбе ба амал омадааст. бигузор ҳеҷ вақт садама рух надиҳад. мақсади мо ба хотир овардани воқеаю ёде аз нафарони ҳалокшуда мебошад. шояд мо сабаб шавему чандин нафарҳо ба хотири ҳалокшудагон дуруди худро фиристода гӯянд худо раҳматашон кунад ва рӯҳашон шод бод. дуоздаҳуми июни соли 1980 ҳавопаймои Як-Чил ширкати ҳавоии Аэрофлот парвози 88ро аз Лелинобод тавассути Ағбаи Анзоб ба Душанбе анҷом медод. дар ҳавопаймо 29 нафар, 4 узви экипаж ва 25 мусофир, 23 калонсол ва 2 кӯдак буданд. соати 13:04 ҳавопаймои Як-Чил аз фурудгоҳи Лелинобод парвоз кард. баъди ба фазо баромадан дар баландии 7200 метр қарор гирифта парвоз мекард. дар қитъаи аз Ағба то Душанбе осмонро абрҳои алоҳида фаро гирифта сарҳади поёнии 2500-2800 метр ва аз 6-7 километри болоӣ шиддати мӯътадил ба амал омада шамоли тару тоза аз самти ғарб вазида раъду барқ ба амал меомад. аз рӯи таҷрибаи халабон ин вазъи ҳаво ба парвоз ва фуруд халал намерасонд. фурудгоҳи Душанбе 73 километр дур буд ки соати 13:32 экипаж 9 километр ба ғарб аз меҳвари маршрут баромада аз даруни абрҳои пур аз раъду барқ мегузашт. лек дар ин бора ба диспетчер танҳо баъди 1 дақиқа вақте ки дуршавӣ аз маршрут ба 10 километр расид хабар дода шуд. диспетчер фармон дод ки раъду барқро давр зада ба баландии 6000 метр фароянд. дар соати 13:36 экипаж дар бораи аз баландии 6000 метр гузаштан хабар дод. ҳавопаймо дар масофаи 37 километр аз фурудгоҳи Душанбе қарор дошт. ва дар ин лаҳзаҳо дар парвоз хатоҳо дида мешуд. сабаби хатогии муайян кардани суръати шамол инчунин аз сабаби корношоямии қутбнамоҳои радиоӣ ки дар натиҷаи электрикондани ҳавопаймо ҳангоми гузаштан аз тумани пурғубор ба амал омадааст ба хатар ва нобудӣ оварда мерасонд. инчунин аз таъсири раъду барқ ки дар наздикии хати парвоз воқеъ буд. дар баробари ҳамаи ин хатарҳо ва дар давоми дар минтақаи хатарнок қарор доштан диспетчери маркази вилоят ба парвози 88 ҳавопаймои Як-Чил назорат намекард ва ба экипаж дар бораи ҷои буду боши онҳо маълумот намедод. диспетчер ба экипаж танҳо дар бораи гардиши 340 градус маълумот медод. пас аз он ӯ дастур дод ки ба иртибот бо контроллери наздикшавӣ гузарад. ҳавопаймо дар 43 километрии шимолу ғарбӣ қарор дошт, аммо диспетчери наздикшавӣ ҳангоми фуромадан ба баландии 4800 метр дар фурудгоҳи Душанбе макони ҷойгиршавии онро муайян накард ва ҳамчунин нишон дод ки фуруд анҷом дода мешавад дар сарлавҳаи магнитии 86 градус. минбаъд соати 13:38 самолёт ба самти дигар 160 градус гардиш карда ба фуруд омадан шурӯъ кард. дар вақти фаромадан экипаж аз контроллери наздикшавӣ гардиши 360 градусро гирифт. фаромадан ба 4800 метр хело саросемагӣ буд.
мавриди зикр аст ки азбаски ҳавопаймо дар гардиши 360 градус қарор дошт, ин маънои онро дорад ки он аз гардишҳои маҳдудкунанда 340 градус гузашта ба тарафи ғарб дур шудааст. ин ҳолатҳо диспетчерро ба ташвиш намеовард ва назорати ҳавопайморо ҷиддӣ намегирифт, то макони воқеии ҳавопайморо муайян кунад. ҳавопаймо ба минтақаи абрӣ фар омад. компасҳои радиоӣ аз хунукӣ ях карда маълумотро дуруст нишон намедоданд ва макони онҳоро муайян кардан мушкил шуда буд. дар соати 13:40 лёчикҳо дар баландии 4800 метр, гарчанде ки он ҳанӯз 43 километр аз фурудгоҳ дур буд, дар бораи гузориши хато хабар доданд. аммо контролери наздикшавӣ, ки дар ихтиёри худ таҷҳизоти зарурии радио дошт, тафтиш накард, балки ба он имкон дод ки ба доираи баландии 3600 метр фарояд. экипаж дар байни кӯҳои баландии 4018 метр парвоз карда бо пасшавӣ ба гардиши рост шурӯъ кард ва ба гардиши 266 градус баромад ва баъд аз он ба баландии нишондодашудаи 3600 метр фаромад. бе муайян кардани ҷойгиршавии онҳо, контролери наздикшавӣ дастур дод ки ба диспетчери умумӣ дар алоқа бароянд. дар он вақт осмонро аллакай абрҳо фаро гирифта буданд. вақте ки экипаж ба диспетчери умумӣ алоқа кард, вой ҳам мисли ҳамкасбонаш ҷойи ҳавопайморо муайян накарда, мувофиқи фишори аэродром фармон дод ба баландии 2100 метр фароянд. экипаж аз баландии 3000 метр гузашта хабар дод ки фишори аэродром дар баландии ченакҳо ба 694 мм чен карда шудааст. лёчикҳо инчунин муайян карданд ки онҳо хело шимолтар аз нақшаи наздикшавӣ қарор доранд ва дар 2840 метр баробар шудаанд. фаромаданро қатъ карданд ва сипас барои ворид шудан ба шакли наздикшавӣ ба 180 градус ба ҷануб гардиш карданд. вақте ки диспетчер пурсид шумо кадом курсро пайравӣ мекунед, аз ҳавопаймо онҳо ҷавоб доданд, ин курс 180 градус аст, гарчанде ки дар асл онҳо то ҳол гардиши бозгаштро идома медоданд ва дар он лаҳза дар курси 217 градус қарор доштанд. баъд лёчикҳо дар бораи кори ноустувории радиокомпасҳо хабар доданд ва аз диспетчери умумӣ ҷойи ҳавопайморо пурсиданд. диспетчери умумӣ ба онҳо гардиши 300 градус дод, ки гардиши зарурӣ 275 буд. 300 хело зиёд буд. дертар диспетчери умумӣ хабар дод ки макони ҷойгиршавии ҳавопайморо дода наметавонад, зеро локатори идоракунӣ хомӯш карда шудааст. ҳавопаймои як чил, ки дар баландии 2840 метр дар даруни абрҳо қарор дошт, бо 180 градус ба чап гардишро идома медод. дар соати 13:44 дар гардиши 208 градус бо суръати 380 км/соат дар 44 километри шимолу ғарбии Душанбе ҳавопаймо ба домани кӯҳ бархӯрда комилан фурӯ рафт. дар натиҷа ҳамаи 29 нафари дар ҳавопаймо ҳалок шуданд. сабаби суқути ҳавопаймо бо сабаби хело дур шудан аз хатсайр ва раъду барқ ва аз ҷониби диспетчерони фурудгоҳи Душанбе риоя накардани талаботҳои ҳангоми назорати парвози ҳавопаймо ва иштибоҳҳои экипаж дар муайян кардани мавқеи ҳавопаймо ҳангоми пешгирӣ аз раъду барқ дар фурудгоҳи Душанбе буд. бо ҳамин навори мо ба охир расид. худованд нафарони ҳалокшударо раҳмату мағфират кунад. бигузор ҳеҷ вақт садама рух надиҳад. хайр, то наворҳои баъдӣ.